чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни наврасони то 16 сола дар лигаи пешсаф бо пирӯзии дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдат ба анҷом расид. ба ҳамин хотир ва тибқи қоидаҳои футбол маҳз дар майдони мактаби варзишии шаҳри ваҳдат маросими ҷоизасупории мусобиқа баргузор шуд. дар маросими ҷоизасупорӣ муовини раиси шаҳри ваҳдат Фарзона Хоҷазода, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Орунов, директори лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайдо Давлатбеков инчунин дигар меҳмонон иштирок намуданд. аз рӯи натиҷаҳои чемпионат беҳтаринҳо дар нақшҳои гуногун муайян шуданд. сармураббии дастаи ваҳдат Сунатулло Салимов беҳтарин мураббии чемпионат дониста шуд. боиси ифтихор аст ки шумо нигоҳ кардед ки мо бо заҳматҳои калон чемпиони Тоҷикистон шудем, тайёриҳои нағз дида будем. рақобатҳо бисёр шадид гузашт, командаҳоро ҳам сахт буданд. тайёриҳои мо нағз буда, тайёриҳои зимистонамон, ба ҳамин хотир ҷои якумро гирифтем. Диловар Азизов беҳтарин бозингари мавсим дар дастаи Равшан интихоб шуд. Абдулло Иброҳимов беҳтарин бозингари мактаби ҷумҳуриявӣ маҳораташ олии варзиш гардид. дар дастаи ваҳдат бошад Фирӯз Шарипов беҳтарин бозингар интихоб гардид. Зиёиддин Каримов аз дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳораташ олии варзиш бо 29 гол беҳтарин нишонзани лигаи пешсаф дониста шуд. мукофоти беҳтарин бозингари лига насиби Муҳаммад Назриев аз дастаи ваҳдат шуд. من شریف فیروز بازیگر دسته وحدت شهری وحدت میباشم. ما در مسابقه تا 16 ساله بین نورسان در مسابقه جمهوری اشتراک کرده، بازی‌های زیادی انجام دادیم. در بین ما بازی‌های زیادی بودن و بازی‌های مشکل هم بودن. ما آنها را پس سر کرده توانستیم که در این مسابقه با شکوه سزاوار جای نمایان شویم و سزاوار جای اول گشتیم و توانستیم که جایزه عنوان قهرمان تاجیکستان را در سن تا 16 ساله به دست بیاریم. با ҳайати мураббиён ва футболбозони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб медалҳои биринҷии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозингарони то 16 сола тақдим гардид. медалҳои нуқраи чемпионат насиби дастаи мактаби ҷумҳуриявӣ маҳораташ олии варзиш оид ба футбол шуд. ба ғолибони мусобиқа бозингарони дастаи шаҳри ваҳдат медалҳои тиллои чемпионат ва ҷоми мусобиқа тақдим шуд. ёдовар мешавем ки ин сол дар лигаи пешсаф 10 даста давоми 5 моҳ барои муайян намудани беҳтарин даста талош варзиданд. من خیلی خورسندم که در این دسته در دسته شهر وحدت بازی کرده غالب آمدیم. من از مربی خودم سنت سلیموف خیلی منت دارم که ما را با این رقابت ها آمادم و غالب آمدم و چمپیون شدیم.